айма як насиҳат ду чиза ҳеҷ вақт ба мардум нагӯ. Якум чизе ки дорӣ, дуюм чизе ки надорӣ. Дошта бошам гапат мезанам, надошта бошам гапат мезанам. Барам ягон ҷо нагӯ. Ман гап мезанам охи, мегӯям. Э ҷура, ҳамин ты худат дидесте ки ман қарзои тура дода натонистам. Намешава ҳар моҳ 5000 бубахшам. Худам вазви нағалт, резка набахш. Ҳар моҳ 5000. ҳам ҷони ту халос, ҳам ҷони мо. мегӯянд ки зиғ наша пага ҳамаш хуб мешавад. мо 5 сол 18 дорем, ягон чи хуб наша. Ягон. Ҳеҷ. омади соли 2026 ягон чиза ҳаллиш намекунем. Кадоме ки номард буд, номард мемонад. як вақтҳо духтаро як гап мегуфтанд. Як капай хасӣ бошаву мава ту бошав. ҳамун духтарое ки ҳамин гапа мегуфтанд гиҷода.